ассалому алейкум дӯстони азиз, созен назоин саломати хубай дӯстони азиз. Автовокзал омадагем, терминал, ами худи терминал худаш дуюм ошёна Умеда бренд шоп. Аксияи беҳтарин рафта истодай, бовар мекунед духтаро 700-800 сомона либосо дариҷа 300-350 сомон штагай. Куртои фасони Дубай 1600 сомоно 1250 сомон штагай. ҳозир ворид мегардем, ман аз наздик бо шумода нишон метиҳам. Марамат хоҳишмандо, касоне ки имконияти омадан надоранд, нависен доставка ҳастай. Инами тараф ҳама ҳозир аксияи машмода бо якта ба якта нишон метиҳам. Нигоҳ кунед охе бо чӣ куртои фасон доранд. Мана ҳамаи ҳамино борои новинка, ҳамаи ҳамино эксклюзив. Нигоҳ куненда инаи тарафа бинен куртора аҷоиб хушрӯанд, ҳар ҷода нест инамудо. Инаминора ҳамаша бар хутои фасона диден 1600 сомона буданд, ҳамаи ҳамин 1250 сомон штагай. Хулас навор мегирам, ҳатман тамошо кунен, кадомаш маъқул мешава интихоб кунен, доставка доранд. Духтарако, Умеда бренд шоп омадагием, бовар кунен, ҳам аксияи зур доштиян. Нигоҳ кунен, анами двойкачое ки 450 сомон буд, 250 сомон штагай. ҳозир нишон метиҳам, ҳамаш аксия дафтидаган. Духтаро успед кунен, мана 250 сомон, сифатошонда гап нест. Доставка доранд, касоне ки имконияти омадан надорен, марамат нависен, доставкатон мекунанд. Ира бинен чӣ хушрӯай, 250 сомони. Автовокзал аиҷа, анамин худи терминал, дуюм ошёна, иша бинен вишивкадорай бо. Дуюм ошёна Умеда бренд шоп. Ба осонӣ пайдошон мекунен, тамошо бидони азиз. Мана марамат нигоҳ кунен охе. Қафошам нишон тед ва духтарои намино медонен 500 сомон буданд. ҳозир 250 сомон штагай бовар мекунен. ҳам хушрӯай сифатошда гап нест. Инами сиёшам нишон тенда. Ина марамат духтарон ишаишда хушрӯай, ишаишда хушрӯай бовар кунен. Нархи беҳтарин 250 сомон. Доставка ҳастай. Кадомиша интихоб мекунен, марамат интихоб кунен, дар ва как шумода доставка мекунанд. Агар ки хитон омадан натонистен. Мана имконияти хеле зиёдай барои бо нархи дастрас харидорӣ кардан. Ина биёен иҷада на танҳо ино, балки курткачаву куртаву ҳама чи аксия шудагай. ҳатман омада аз наздик бинен. иёра чанди каден? 250 иёшам 250. ира бинен духтаро турецки на спорт ва спортивкои фасон двойкачаҳои хушрӯи туркӣ 250 сомон. Апеш чанд сум буд ино? 500 сомон. Намино 500 сомон буданд турецкиё. ҳозир 250 сомон. Успед кунен духтарако, и шанса аз даст натиен. Ина намудшам будай диден. Фасон дар ҳақиқат ҳам борошон хушрӯ духтаро бо арзон охе. Ина биёен бо хутон бинен аз наздик. Ай тиграк чанд сумай? 250 сомон. Ва ира бинен духтаро хушрӯ чай брукушкатия нигоҳ кунен. 250 сомони. Ва духтаро нигоҳ кунен, аксияи калон рафтаистай дар Умеда бренд шоп. нигоҳ кунен, инами куртои динimазора чанд сум шид? 1300 сомон шид. нигоҳ кунен, бархтай корои дастияй. ина нигоҳ кунен, охи чӣ хушрӯя, бурпушчам нишон тиен. ира бинен пеши пушт ҳамашан амахел кори дастӣ дора, сангчаҳои оригинали Дубай. ина духча бинен чихе фасонакай 1300 сомон бовар кунен. беҳтарин имкониятае ки шумо динimазора куртара омада аз Умеда бренд шоп 1300 сомонда харидорӣ кунен. марҳамат, куртаи туёнаи фасон арзон шид духтаро. успед кунен, ази бо кабучам аста. инаи вая бинен, ицвеча бинен, бо чихе хушрӯвай духтаро бовар кунен. як духтуша миқай, лекин дар ин нуқтаи савдо инора ина куртаи тайёр 1300 сомонӣ кардагиян. нигоҳ кунен, автовокзал даян тамошо бино, терминал, дуюм ошёна Умеда бренд шоп. доставкаям доранд. марҳамат, касоне ки имконияти омадан надоранд, нависен. хеле куртои эксклюзив бисёр доранд. ҳамаша арзон кардагиян духтаро. биёен бо аз наздик бинен. духтаро даётон астай 750 сомон буда микурто навор доштум. ина ҳозир Умеда бренд шоп да аксия рафтаистай 450 сомона. тоза Дубаяи сезонш омадаистай духтаро. бигирен пушаймон намешавен. 450 сомон. хушрӯяра бинен. бинен чихе фасонча ҳамаш дубайски оригинал. марамат размерош кати аксияи калон рафтаистай. биёен автовокзал, бинои ами терминал, дуюм ошёна тамошо бино Умеда бренд шоп. мара хамошонам мемонам дар рӯи экран. касоне ки имконияти омадан надоранд, марамат нависен, дар ва как доставкатон мекунанд. хушрӯй аст ки ира бинен, сифатошда гап нест духтаро. марамат мегирен, пушаймон намешин. ира бинен охе чихе фасонакай 450 сомон. иҷада инчунин аксия рафтаистай. инаи куртора
350 сомон кардена. Ино оригиналои 500-600 сомон шаид духтаро 300 сомона 300 сомон кардаган оригинало шаваям пари холиш хадаш 200 сомонай оригиналай ана бадана ино ҳастай диден ҳамаи ҳами сангчадор мана ҳаминоям ҳамаш 300 сомонӣ шидагай. Агар аз иноям дар кор боша ҳатман умеда бренд шоп биёен ё ки нависен доставкатон мекунанд. Духтаракҳои хушрӯ нигоҳ кунен, ҳамқа хушрӯан икртоҳо ҳамаш бори Дубай оригинало 1600-1700 сомоно дар умеда бренд шоп ҳамашона нархошона 1250 сомон кардаган эксклюзива нигоҳ кунен ҳам пешакаш ҳам пуштакаш ҳамаш украшенияй бархатои оригинали алманал марҳамат озинаи намудошам нишон метиҳем нигоҳ кунен ҳамаи ҳамино 1250 сомон шидагай. Духтароира бинен чихо хушрӯвай шарфошон кати ина 1250 сомони касседа дар корай духтаро биёен автовокзал терминал дуюм ошёна умеда бренд шоп омадан наметонен нависен доставка доран доставкатон мекунанд. Ира бинен охи ишаишда хушрӯвай модело ишаишда хушрӯвай ира бинен эксклюзив ҳар ҷода иглора намебинен биненда ишаишда фасон мана ҳам пешакош ҳам пуштош ҳамаш украшения ва ёш тоза якумсор бинен бархтошайку духтароира бинен худаш маълумай тоза алманалая беҳад хушрӯвай сифаташда гап нест 1250 сомон духтаро бовар кунен беҳтарин нарх додастиян бархатгир бошен ҳатман умеда бренд шоп биёен нами хости дилтона меёбен бовар кунен ҳамаш эксклюзивай ҳар ҷода ин намудора намеёбен ина иша бинен охи чихе хушрӯ размеротонам меёбен ба осонӣ духтаро ҷада тез аксия мегзара ман страничкаи хичонам отметить мекунам будроен подписатсия кунен аксияошона борои новинкашона тез бо дар страничкаи хичон метонен ки пайгирӣ кунен. Ина диден ҳам пешакаш ҳам пушташ ҳамаш намхе сангчадорак иша бинен охи духтаро бовар кунен ишаишда хушрӯ ина коричневӣ мекофтен шоколаднавӣ диден модели новинкаи фасон бо иша бинен гло зинда ҳамаи ҳами кори дастияи духтаро марамат беҳад фасонанд 1600-1700 сомона бархатанд духтаро 1250 сомон шидагай мана модел зиёдай агар наворда хушрӯ надида бошен рақамошон ҳаст дар рӯи экран иша бинен охи бо чихе фасон ҳозир жемчукати мепурсанку ина диден жемчукатиам ҳастай мана марамат кадом меша ки наворда хушрӯ надида бошен нависен расмоша мепартоянд интихоб кунен дар равака кушмода доставка мекунанд бовар кунен интихобшон хеле зиёд будай мана диден то поёнам хе кори дастӣ рафтагай ҳамаш украшения ҳамаш хушрӯ духтарако ванклифто арзон шиданд духтарако марҳамат болопӯшои ванклиф дар кортон боша ҳатман умеда бренд шоп биёя нигоҳ кунен чихе хушрӯай кабутуш ҳастай сиёшам аст на сиёшам ҳастай духтаро марҳамат дар кортон боша ҳатман биёен автовокзал терминал дуюм ошёна нигоҳ кунен камка қафо бирен ира бинен чихе хушрӯанд ҳамаи ҳаминора 600 сомонӣ кардена 600 сомон мана беҳад фасонакан 600 сомонӣ марҳамат умеда бренд шоп дуюм ошёнаи автовокзал даян тамошобино дар терминал шарфошон кати бинен чихе хушрӯ ҳамашон 600 сомон кадомаш дар корай Дубай тоза оригиналшай нависен дар равакак доставкатон мекунанд ҳам ина каплеошон хушрӯвай оригиналай сангчоша бинен худаш маълумай духтаро ҳам материалошда гап нест инаи узориш бо дигар хелай диден ҳамаи ҳамино 600 сомон шидагай марамат тамошобино биёен аз наздик пӯшида бинен иҷада интихоб зиёдай лекин агар омада натонен нависен дар равакак шумода доставка мекунанд иққа хушрӯвай духтароира бинен дар умеда бренд шоп аксия рафтестай тамошобино 1600 сомона анамхе бархато 1450 сомон шидагай дига цветошам ҳастай марамат аз нишонтон метиҳам иҷада интихоб хеле зиёдай шарфошон катиян ира бинен талхабаргаш иққа хушрӯвай ина шоколаднави ина талхабарг манаи сиёҳуш ҳастай кадомеша мегирен 1450 сомон аксия рафтестай 1450 сомон анамихе новинкои бархат автовокзал анами бинои терминал тамошобино дуюм ошёна умеда бренд шоп инаи шоколаднавишай бинен чихе хушрӯ
حتما بیاین از نزدیک ببینین. اومدن نمیتونین نویسین دستافکتون میکنن. این همی نوینکو همش 1600 سومونی 1700 سومونی بودن. حاضر 1450 سومون شدگن. اینا انتخاب بسیاره. اینا را بینین چه خوشروان. من استیناکوشون کاتینم خیلی سانگچه داره کنم خیلی کاری دستی رفتگی از این چند تا رسوت که تماشا بینا با این رسوت کوشون بینین خیلی چه خوشروه. من همه 1450 سومونه کادو میشه میگیرن 1450 سومونی دستافکا دوران حتما بیاین اگر که اومدن نتونین دستافکتون میکنن نه که اگر امکانیت داشته باشین دخترو باور کنین معقولتون میشه و بروشون اینش با نیجنی تر بده دیدین معقولتون میشه برای که انتخاب زیاده ای با برختوش نمیگن برختوش فسون که مرمت ایش دخش رو بروشون ایش دخش رو همش مدلکای نو مدلای فسونی 2025 این مدل خوشروگی شبینه نخی دخترو عجیب بود مدل نوینکای فسون در اومده برند شاپ اومدگی نگاه کنن تا پایان همش کاری دستی رفتگی استیناکوش هم بینن نیابوچنی خوشرو دیگه توش هم هسته اینا رو چند کردین؟ 1450 دیدن دخترها 1600 سومون و 1450 سومون شدگن از نزدیک از مشموده سنگوشن شونتیم استین شبینن هم خیلی کارالفسکی میسته دستم خو خوشروای ایرا بینن چهار قبطی هم خیلی سنگچه کاری دگی به حد فسون کاری دستی رفتگی اینا سویتو شبینن فیستاشکوی کیرپیچنی هستای بدون پشتگی خچه دیدن چه سویتی خوشرو خلاصه نرخشون همش 1450 سومون در اومده برند شاپ автовокзал анамин терминал дуюм ошёна умеда бренд шоп ба осонӣ пайдошон мекунен инай бардобиша меқа хушрӯ будаи цветаш датана марама духтарако биёен ай пеш бобинен боварӣ дору маъқултон мешава баъдан ай киртора чанд сум кадагиен инаёям хушрӯан духтаро марҳамат агар дар кортон боша и модилоям ҳаст ана ино 700 сомон ҳам ана инам нусхаш ҳастай ҳам ана иглуш ҳастай иглуш ҳам хушрӯ материалошон балхай бархатне балхай саб букакай ҳам қа хушрӯан ино шушта мепӯшен и най мода меравад на мисол дига ягон чи мешава хулас беҳтаринай умеда бренд шоп да тамошобино акция калон рафтестай успед кунен ҳам шарфошонда ҳам киртоошонда асосан ами киртоошон дубайай бинен хич хушрӯай ина биёен духтаро аз наздик пӯшен бинен харидорӣ кунен ира бинен духтаро аҷоибот новинкаи фасон дар умеда бренд шоп омадагиай янамуд фасонай охи маъқултон мешава аз наздик биненда нархи чанд сума ира 350 сомон духтарако ира бинен бои гуфти гапо стилиш аҷоиб хушрӯай ина каседа дар корай ҳатман умеда бренд шоп биёен ё ки нависен дар равакак дастафкатон мекунанд автовокзал терминал дуюм ошёна тамошобина умеда бренд шоп мана нигоҳ куненда сангча доракай беҳад хушрӯ ҳам материалаш ҳам стилаш ҳам фасонош гуфти гапо нигоҳ кунен охе маъқултон мешава духтаро иҷада бодоран ана ин намуд тиграко ино оригиналошан диден акция рафтестай 200 сомон кардагиан баъд дигар намуди киртоям ҳастай ино материалошон замшавиай оригиналаш нигоҳ кунен гилош ранги зиндая диден чихо хушрӯ нархошон 200 сомон хулоса интихоб зиёдай дар умеда бренд шоп биёен аз наздик пӯшен бинен духтарако боварӣ дору маъқултон мешава лекин агар омада натонен рақамошон аст дар рӯи экран муроҷиат кунен дар авакак шумода дастафка мекунанд ин ами куртка духтаро 900 сомон буд бовар мекунен ҳам хушрӯай пеш ду тарафаяй ҳози акция рафтестай дар умеда бренд шоп нархшон 300 сомон шудагай янамуд фасонай курткача ки маъқултон меша ира бинен охи сифат шуда гап нест баъд ғавсай ҳози курткаи ғавс ёфтан беҳад мушкилай лекин ина бинен инами курткаи 900 сомона ҳози акция шудагай умеда бренд шоп да нархаш 300 сомон хоҳени тарафша мепӯшен хоҳен дигари тарафша мепӯшен беҳад хушрӯай инчунин дар умеда шоп анамо хеле курткое ки 700-800 буд чанд сум шид 550 сомон як тишахе ба қад нишон тием ки ҷон нигоҳ куненда чихе хушрӯай автовокзал даем тамошобино терминал дуюм ошёна умеда бренд шоп магазиншон умеда бренд шоп марамад рақамошонам ҳаст дар рӯи экран муроҷиат кунен ина диден ҳамаи ҳамино 550 сомонӣ шудаган ки 750-700 мефурӯхтанд биёен аз наздик бинен боварӣ дору маъқултон меша ҳам қад сифатошонам хушрӯай мана
بعد نرخوشم نرخوی خوبه یخه انا بعد اینه безрукавкора чанд каден 250 сом. вай ра бинен духтаро ҳам хағавсан хушруван дарозай қадошон бинен расветкоша бинен бо чи хушрувай 250 сомон штагай марамат бурд мекнен духтарако бурд мекнен бовар кнен ё аю курткои 300 сома ё ай безрукавка ё аз анаи модело бихарен пушаймон намешавен рақамашон ҳаст нависен доставкатон мекунанд ина духтарако анамхе чалои фасони воима мепурсен нигоҳ кунен чи хушруванд брендови чалои фасон ино стайлноян духтаро нархошон аз 50 сомон то 150 сомон ая дар умеда брендшоп чала аз 50 сомон то 150 сомонара ҳастай бинен чи хушрай ҷа чанд моделш ҳастай марамад ина касседа дар корай марамад нависен дарава как доставкатон мекунанд исё намешава стайлноёи фасон айко оригинало ҳам хеле ай духтаро бинен чи хушру на танҳо чала балки гӯшпорошам ҳастай ине хеле дастмонҳошам ҳастай оригинало стайлноё баъд анаи и тарафа бинен охири чи хушрувай ҳама ё ай чанд сома то чанд сомара сар меша Ай 70 сомон. То 150 сомон. ай 70 сомон то 150 сомон инаи тарафа бинен чи хушру бижутериёи бои гуфтигапо ҳатман дар умеда брендшопай биёен аз наздик бинен автовокзал терминал дуюм ошёна умеда бренд шоп омада наметонед нависен даррава как доставкатон мекунанд